амада салом алейкум дӯсто, муҳаммад шариф ҳастам бо шумо. имрӯз ҷумъа, яъне ки рӯзи барномаҳои хайрия, лекин барномаи хайрия динам баромад, ҳамчунин имрӯзам баромад, лекин имрӯз бо ҳаста мавзӯи муҳими дигаре ки мо дар бораш гап занем бояд. ва сараввал мехостам сипоси хума ба ҳамун дӯсту бародарое расонам ки канали моро дастгирӣ кардагиянд, видеои моро сарпарастӣ кардагиянд дар видеои гузашта. яъне ки ҳаст Муҳаммад Шариф, ҷои дуюм боша Идрис Қаюмов, ҷои сеюм боша ин бародар ба ҷои номаш ҳамчун зе мондааст, якчанд сифр тамом мумкин ки нафаҳмида боша. чорум Марьям, ҳамчунин як бародари дигар Али. якҷон ташаккур дӯсто барои дастгириҳотон ва дигар шахсое ки мехоҳанд тавассути данат дастгирӣ кунанд. ва агар ки шумо нахоҳед ки мо номои шуморо бихонем, метонед дар комменти худи данат бинависен ки ман номтона нахонам. яъне чӣ гунае ки шумо дестен, баъзе бародаро комментам навиштагиян, яъне ки дар вақти данат кардан шумо метонед интихоб кунед ки чӣ гуна номтон бирояд дар инҷа ва комментам навишта метонед. ягон дархост дошта бошед, ягон чӣ гуфтанӣ бошед, ё ин ки ба ма дар умум ба ягон кас дига ҳам агар гуфтанӣ бошед, метонед ин суханотонро бигӯед ба мисли ки ин бародар нависондай раҳмат беҳтарин блогер. ва шахсое ки аддушӣ канали моро дастгирӣ карданиянд, марҳамат дӯсто, ссилка барои дастгирӣ кардан дар якум комментария закрепӣ шудагиҳай. ду мавзӯи муҳиме ки имрӯз гап мезанем дар бораш, якеш ҷаҳонӣ, а дигареш боша маст дахл дора ба халқу миллати мо. яъне ки дар қатори дархостҳои видео кардан барои ҷанги Эрону Исраил, ҳамчунин бародаро имрӯзо нависондастанд дар бораи Колия Тоҷик, яъне ки Комрон. ва мавзӯи дигаре ки гап мезанем, шумо хеле ҳам мумкин ҳайрон шен, оё бародаро дар ҳамин ҷа шумо ягон чиро фаромӯш накарден? маст дар куҷо? дар вақте ки ҳама фикри ҳушу гӯшаш тарафи Эрону Исроила. яъне ки чиро фаромӯш кардем? Фаластина. чӣ ба барои чӣ гап шид? дар ин бора гап мезанем ҳатман. шурӯъ мекунем аз саволи якумтон дар бораи Колия Тоҷик. бародаро дар комментария бисёр менависанд ки мегӯянд ки гузаштааст аз дунё. оё роста ё ин ки не? бале дӯсто, ман ҳам дидам дар бисёр сайтҳои Инстаграм, ҳамчунин баъзе намояндаҳои расонаҳои расмиам паҳн кардагиянд расми Колияра ва гуфтагиянд ки дар ҳамҷа эҳтимол аст ки аз дунё гузаштагӣ боша, чунки наздикҳош мегӯянд якчанд моҳши дар алоқа нест. ҳатто баъзе дигар блогерон дар ин бора видео кардан. лекин дӯсто, шумо медонед як хислати мара, то вақте ки 100% далел ман надошта бошам, ман наметонам гуфта ки вай гузаштагиа дӯсто. лекин иша гуфта метонам дақиқ ки эҳтимоли хеле ҳам сахтае ки гузаштагӣ боша. ва ин гапа мо аллакай дар ҳамун вақте гуфтагӣ будем ки ба ҷанг равона шидагӣ буд. ба ёд дорен шумо ҳамин видеои мара ки ман дар ин бора видео кардагӣ будам. ин расми Колия Тоҷик ҳаст бо яроқ ва дар поён навишта мешавад. Колия Тоҷик ҳаматонда салом расон. мега байни подписчикои каналда коме боша, мара бишноса, ҳамаша қичоқ кардам. аллоҳ нигаҳбонаш боша. видеои моро мебина намебина иш муҳим нест. яке агар бинам саломи хума мерасонам та ба ту брат. дуогӯем ки аллоҳ нигаҳбон бошад. лекин риска хитам дарк мекунӣ ки чӣ андоза риски вазминдаӣ. аллоҳ нигаҳбон бошад. просто жалко. яъне ки ҷанг рафтан имконияти хеле ҳам кам дорӣ ки зинда баргардӣ. Салам алейкум, пап, как ты? Как там дети, мама? Как вы сами? Меня ранило ногу. Вот. Дрявой ногой хожу, в госпиталь не отправляют, суки. Сейчас я тебе важную информацию скину. Ты вот это сохрани, если через 2 дня я на связь не выйду, ты вот это по сайтам пустишь. яъне ки ин кадро нишон метаҳад онира ки ҷангда чӣ гуна даҳшатае. лекин аламовараш он намешавад ки агар ки ту ҷанг бирай ва рафтани ту ҷангидани ту арзанда боша. ин ҷангда арзанда нест. лекин сабаби оне ки дар умум Колия Тоҷик ба ҷанг рафт ва агар ки гузашта боша ҳам, гузаштан ҷонгиранда дасти Аллоҳ дай. лекин мо ҳеҷ вақт бояд фаромӯш накунем сабабгори чунин короро. сабабгори чунин коро ҳамун одамое ҳастанд ки ба ном хизматгори халқанд. бача, ман хизмат кардам! ва хизмати ино дар халқ, дар мардум чие? тасаввур кунед шумо бародаро, элементарна оддӣ мефаҳмонам. ҳар як блогере ки дилхоҳ ниёзманда кӯмак мекунад, дар асл кӯмаккунандаи ниёзманд блогер не, балки халқай. хизмат кардам даҳшабла. блогер танҳо сабаб мешавад. бале арзандае ҳастае ки раҳмат бугӯша.
чунки вақти хича сарф карда бунёзманд суҳбат кардагия, вақти хича сарф карда монтаж кардагӣ баровардагия, лекин ӯ набояд киндаки сина бизана ки ман хизмат кардам. акнун дар бораи хизмат кардан накардани ин ду даҷол агар гап занем дӯсто, барномаи хайрия ман ҳам дорум. дар шумур агар ҳисоб кунем мумкине ки аз ҳар диҳо ҷамъоҷам зиёд шава, лекин дар хайрияе ки ман киндаки сина намезанам ки ман хизмат кардагиам ва ӯ ҳаме қадар киндаки сина мезананд ки хизмат кардагианд ки дар назди мардум муқоиса гум мешава. яъне ки мара мебурояд тамошобиниш мегӯяд ту чӣ кардаи ӯ раби чӣ кор мекунам, чӣ кор мекунам. бобоҷон болои ҷойнамоз мебурояд, ту ба ман дига фаҳмидӣ мега падарҷон, ту барои мо падарӣ, агар крисагариро аввал аз сари бобоҷон, яъне ки ин одамое ки ба ном бояд ба муаххичона муаррихӣ кардан бояд кӯмак мекардан ки одама бироран, ин одамо коре карданд ки одама шунондиянд. бача чандин миллионе ки ин муҳоҷир ҷамъ кардан барои озод кардани Коля Тоҷик аз маҳбас тавассути Лангулию Момаҷон рафт. яъне ки хизмати Лангулию Момаҷон нисбати Коля Тоҷик ҳисоб кунен агар шумо ҳам, лекин дар асли хизмати мардум буд. хизмати Момаҷону Лангулӣ чӣ буд? хизмати Момаҷону Лангулӣ ҳамун мешид ки ин сума баранд дар ҷои дар кориш бирасонанд, лекин ин ду даҷол ҳамин корро карданд ки ӯ одам аз маҳбас набарояд. ин суханои ман нестаи дӯсто, ин суханора Коля Тоҷик худаш ба забони худаш гуфтагиаст. ҳамин коре кардан ки аз маҳбас набарояд, шумо медонед ки ҷангда ҷангҷӯй дар кора ва одамора пешниҳод мекунанд барои озодишон ба ҷанг рафтан. вая мумкин умед кардагӣ боша ки хай ҳамин роҳе ҳастае ки озод мешавад. сабаби ба ҷанг рафтани ӯ ҳам ҳарди ҳамин даҷол шидагиянд ки ба ном хизматгоранд, ба ном хизматгор. имрӯз аз дунё гузашта боша агар худо раҳматш кунад. сабаби инам он ишид ки ба ҷанг рафт. бо мегум ҷонгиранда Аллоҳай, лекин ҳар як кор сабаби худша дорад. халқ сабаб шид ки бояд ӯ аз маҳбас мебаромад. Момаҷон Лангулӣ сабаб шиданд ки аз маҳбас набарояд. аз маҳбас набаромаданаш сабаб шид ки ба ҷанг равад. ҷанг рафтанаш сабаб шид ки агар гузашта боша гузашт. сабаби ҳамаи корҳо ин ду даҷол. кани ҳамун одамое ки мебуроянд мегӯянд ки хизмат кардагиянд. чӣ хизмат кардагиянд? чӣ хизмат кардагиянд? эҳтимоли хеле ҳам сахт ҳастае ки ҷанг рафтани Коля Тоҷик ба мисли ҷанг рафтани дигар муҳоҷиро набошад, чунки дар ин кор даст доштанд ки одамое ки ин ҷанга сарпарастӣ мекунанд. марҳамат, Момаҷон, Лангулӣ ино дар Тоҷикистон мувофиқи қонун мумкин нестае ки шаҳрванд ба ҷанги бегона равад. шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар задуфрӯхҳо, дар дастаҳои мусаллаҳ, дар амалиётҳои ҷангӣ дигар сабабҳо иштирок мекунанд, ин ҷинояти махсусан вазнин аст. барои ин парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда ва ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. муҳтарам Воҳидзода Ҳабибулло, хеле ҳам хуб қайд кардем, мавзӯи хеле ҳам муҳима, лекин савол дар ҷа мешавад ки нисбати он шахсое ки ин ҷанга таблиғ мекунанд дар сайтҳои иҷтимоӣ, нисбати он шахсое ки завқманд мекунанд ин муҳоҷирро ки баъдан ба ҷавобгарӣ кашида мешавад, завқманд мекунанд то ин ки ба ҷанг равад, нисбати он шахсое ки дастгирӣ мекунанд ин ҷанги бегонаро. Ассалому алейкум, дорогие братья. Для братьев СВОшник, наш дорогой брат Шухрат грузит. И здесь вот полностью контейнер. Нисбати уно чӣ? Ребята, вы держите там. Мы для вас вот поставили белёвцы новые. хеле ҳам ҷавобгарӣ вазмин дорад, лекин савол дар иҷа ба миён меояд ки одаме ки ҷанга таблиғ мекунад, дигарро рӯҳбаланд мекунад то ки ба ҷанг равад, нисбати вай чӣ гуна чора бояд андешида шавад? ман ҳайрон мешавам бародаро, ҳайрон мешавам дар ин даҷоло не, даҷола кор шай ҳамин хел рафтор кардан. ман ҳайрон мешавам дар ҳамун мардуме ки ҳоло ҳам намефаҳманд. бародаро, ҳеҷ вақт офтобо ба доман пӯшонда намешавад. ҳаракат накунед шумо дар назди офтоб чашм пӯшед то ин ки набинед. ин кор номумкин аст. аз ҳақ рӯ гардондан, дидаву дониста ҳақ ва ноҳақ рафтор кардан, ин нишонаи мунофиқӣ аст. ҳақ аз ботил фарқ кардан, лекин ба ботил бовар кардан, рад кардани ҳақ, ин нишонаи мунофиқӣ аст. баъзе мавзӯъҳои сиёсии ҷаҳонӣ ё ки дигар чизора ман мебуро мефаҳмонам, як хел маълимаш мебуро мегӯяд ки мо ира бе ин алхимо намефаҳмидем. маладес. лекин ҳамин ду даҷола муддати ин қадар дароз хуни ин мардуму хуни ин миллата хӯрдаистанд. ҳамин рафаҳм матида медал метиям. ман миннатдори хеле ҳам калонам аз обуначиҳои аслии худам, чунки обуначии аслии ман медона аллакай
обуначи аслии ма дар гурӯҳҳои ма гап мезананд, дар веб канали ма ҳастанд гап мезананд, медонанд. Лекин агар ту обуначи аслии ма набошӣ, агар ту мухлиси аслии ма набошӣ, пас мухлиси ҳақ шав, на мухлиси ман, на мухлиси даҷоло, мухлиси ҳақ шав. Ма ҳамеша гуфтагим, на мара дастгирӣ кинен, на вая, тарафи ҳақ бошен. дар умум дар бораи Колия Тоҷик ман наметавонам шуморо гуфта як бор дига такрор мекунам ки 100% гузашта ё ин ки нагузашта, чунки ман далели 100% надорам. Наметавонам ман чун гапа гуфта, ин хислати ман. Агар гузашта бошам, Аллоҳ раҳмат кунаш ва ба тамоми наздикош сабр ва ба ин ду даҷол бигзор ки ҷазои инора Аллоҳ тия. Агар ки бандаҳои ин рӯи замин натонанд ҷазо дода. خب ویدیومون خیلی دراز شد. من فکر کردم کوتاه میشود در باره موضوعهای دیگر با پورتر گپ میزنیم. میگذاریم در موضوع فلسطین، یعنی که همین صبح ما در کانالم پارتافتم انا همین ویدیو را. سلام علیکم برادران، اینجا خوبین؟ یک چیز را فکر کرده هستم چند روز شد در همین بین اهمیت دادن که نه تنها تماشابین، نه تنها بیننده ها، در عموم تمام جهان در باره فلسطین فراموش کردن. همین چیز اهمیت دادن. و حتی چگونه که میبینید ما در поиск یوتیوب هولو زدم что с Палестином. نگاه کنید که در پایان نویسندگی did you mean что с Пакистаном؟ یعنی که در نظر داشتین چی رخ داده با پاکستان. یعنی که خود یوتیوب مرا کاراکتر وارد کرده است که ممکن تو در نظر نداری فلسطین، ممکن تو در نظر داشته باشی پاکستان. نه، من در نظر دارم ایمینا فلسطین. بیا последние новости میزنیم. جاش نگاه کنید. Даже бо корректировать кардам. Бо нависондагӣ. Что с Пакистаном последние новости? Ва дар поён хайдидки нашидеста баъдан уже что с Палестином последние новости. Маҷбурӣ баъдан бировард. Ва ҷолибият ча нигоҳ кунед. Якум ои охир дар бораи Фаластин нест. Индия, Пакистан дар бораи Фаластин нест. Аҳамият додистем бардоро? Нест. Яъне ки ин видео чӣ маъно дорад дӯсто? Ма як чанд рӯзи охир як фикр кардам дар бораи Фаластин чӣ рух додааст. Яъне ки ягон чизи ғайриодӣ шумо мушоҳида накардем. Яъне ки аз сари мардум ҳамин Фаластин ё ин ки мушкилии Фаластин гум шуд. Мушоҳида кардем оё ҳамира шумо? YouTube дар ҳолати тира корректировать мекунад ки ягон ҳарфат хато боша. И кишвара ба дигар кишвар. Ва гарчанде ки якум бор нависондум, дигар чира дар назар дошт, бо дуюм бора бо пурратар нависондум, ахир да буромад. Лекин худи YouTube медарой охирон хабаро дар бораи Фаластин як сол пешай. Чира гуфтанем ма дар бораи ин бародаро? Бинем ки чӣ гуна таъсир расонда мешавад дар фикри мардум ки мавзӯе ки ин қадар ба ин дараҷара муҳим буд аз хотираш барора. Мавзӯи муҳими ҷаҳонира ки мо имрӯз дар бораи як мавзӯи кӯчаки гап мезанем ки бале кӯчакай, лекин ба дар доираи миллат калонай. Яъне ки мавзӯи ин даҷоло ба халқу миллат зарар дорад. Ва дар муқоиса ба ин мавзӯи Фаластин бигирем, мавзӯи ҷаҳонира ки аз сари мардуми тамоми ҷаҳон чӣ хел тоза мешавад ки, яъне ки шуморо тасаввур кардем ки ягон кас гипнозтон кард ё ки ягон ҷодутон карда? Не. Савол дар хитон ҳоло бутен. Дар кадом охирон видео дар бораи Фаластин пресидан ягон шахс? Ҳеҷ кас. Хитон апрос ҳам хел бестем фикр кунем ки охирон бор дар бораи Фаластин кай фикр карда будӣ? Чӣ ба? Ту гунаҳгор нести бародарҷон. Ташвиш наша. И илмай. Илми дунявӣ ягон илми ҷодугӣ не. Яъне ки роҳҳои чунин кор астае ки аз сари мардум як мавзӯи муҳим дур шавад. Ва даҷолоро барои чӣ хотир мисол овардам ки амино ҳам ҳамин корро мекунанд. Ҳамеша ман мегӯям ки барои чӣ хотир як мавзӯи муҳимде ки ман гап мезанам, уно баъдан эфир мекунанд ё ин ки видео мекунанд, дигар мавзӯро гап мезананд. Барои ана ҳами приёмай, ана ҳами усулае ки мавзӯи пешина фаромӯш шавад. Яъне ки хеле ҳам алоқамандии сахт доранд ба Исраил. Барои чӣ Исраил? Мо дар бораи Фаластин гап зада сабдем ку. Барои он хотире ки яке аз сабабҳо, яъне ки сабаби 100% мо наметавонем бигем ки Исраил ба Эрон ҳуҷум кард ба хотири оне ки мардум тамоми ҷаҳон дигар дар бораи Фаластин фикр накунанду сахтар мағлубш кунанд. Не. 100% сабаб ин нест, лекин яке аз қисмҳои сабабу нақшаҳо ҳамин кор буд ки роҳи кӯмак кардан ба Фаластин душвор мешавад ва аз фикри ҷаҳон Фаластин дур мешавад. Фикр мекунанд дар бораи Эрон, фикр мекунанд ки Россия чӣ алоқамандӣ дора, фикр мекунанд ки Амрико чӣ алоқамандӣ дора. Бача, Фаластин фаромӯш кардем. Чӣ гапу корҳои бародаро? Ман фикр мекунам ки алоҳида мавзӯъ кунам дар ин масъала хубтар мешавад. Дар ин видео мо ду мавзӯъро гап задем, ҳам Колияра, ҳам Фаластина. Ман як мавзӯи алоҳида ҷудо мекунам, агар ки яъне ки ман ҳоло
дар сари шумо ин идеяро ҷойгир кардам. Агар ки шумо да ҷолиб боша бинависед дар комментария ки ман алоҳида дар бораи Фаластинам видео кунам ва дар бораи дар умум дар ҳамин мушкилие ки рафтест ҳоло ҳама дигар кишварро дар борашон гап мезанам, Фаластин гап намезанам. ба мисли таҳлили охирон кардагӣ ма як бародар нависонда, бародар ту фаромӯш кардӣ Хитоя. ман Хитоя ба як ҷумлатро гуфта метавонам ки Хитой фикр накунед ки ягон кори муҳим мекунад. Хитой дар ин кор зарар мебинад. Дар вақти ҳуҷум кардан ба Эрон Хитой зарар мебинад аз ҷиҳати экономика. ин мавзӯъ боша баъдан пурра гап мезанем. яки мақсади ман чия? Мақсади ман он аст ки ҳама дар бораи ҳамаи кишварҳо ба ёд доранд, ё ин ки ягон шама нагуфта бошам маро хотиррасон мекунанд. лекин кадома дар бораи Фаластин нависондин ки бародар Фаластин чӣ гап шид? Чӣ ба? Шумо фикр кардан бигирен дар ин бора? Агар ки хостем пурра гап занем, маълумоти пурра шава, видео алоҳида шава дар ин бора, бинависен. Дар дохили ин мушкилиҳо ҳамчунин мо гап мезанем дар мавзӯи Фаластин чӣ рабт дора, чӣ коро шидеста, чӣ гуна таъсиро мераса аз дигар тараф, аз як тарафи дигаш. Дар умум мавзӯи пурратар. фикр ҳақиқатон дӯсто дар комментария бинависен. дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. дар рӯи экранатон ссилкаҳои лозима дар умум видеоҳои сиёсат ҷаҳонӣ фаҳмиден. дар инҷа ссилкашай метавонед тамошо кунед. дар инҷа ссилкаи веб канал беҳтарин видеоҳои зеҳниву мантиқӣ мешавад ки дар ҳаёти шумо лозим мешавад ва чунин видеоҳо дар YouTube намешавад. ва ҳамчунин касоне ки мехоҳанд дастгирӣ кунанд дар умум канала видеоро сарпарасти видеои мо бошанд, метавонед ки ба ссилкаҳои якум комментария ин корро анҷом бидиҳед. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.